тамошобинон, хуш омадем ба канали Арзанда. Имрӯз як намуд моҳӣ дар тафтон тайёр мекунем. Ин моҳӣ карп мебошад ва ин намуд моҳиро ман бори аввал тайёр мекунам. Хуб, маҳсулот барои моҳӣ мо лозим аст каме равған, приправа барои моҳӣ ва каме дигар мурч ва намак ва боз як таи дигар картошка дар дохили моҳӣ меандозем. Акнун ҳамаи приправаро ба равған омехта мекунем. Аввал каме намак мечашем. Ба дохили моҳӣ низ намак мепошем. Моҳиро ба листи тафтон гузоштам ва акнун ба равған мемолем. Равғану приправаро мемолем. Ба дигар тарафи моҳӣ низ равған мемолем. Боз ба моҳӣ майонезу сметана низ мемолад. Шумо агар хоҳед метавонед майонез ёки сметана молед. Ман танҳо равған мемолам. Ва акнун каме моҳиро ана ҳамин намуд мебурем. Барои он ки вақте ки моҳӣ ки тайёр шуд ва осон мешавад буриданаш. Агар ки моҳиро набурида монем, вақте ки моҳӣ тайёр мешавад, дар вақти буридан моҳӣ майда шуданаш мумкин. Боз каме дигар дар ҷойҳое ки буридем равған мемолем. Ва акнун картошкаҳои майда кардаро ба дохили моҳӣ меандозем. Боз акнун равғану приправаро ба картошкаҳо низ мемолем. Каме дигар намак мепошем. моҳиро тайёр кардем ва акнун ба тафтон ба 180 дараҷа гармӣ дар муддати 50-60 дақиқа мегузорем ки то ки пурра тайёр шавад. тамошобинони гиромӣ, моҳӣ ҳам тайёр шуд. Шумо низ ҳатман барои наздикони худ тайёр кунед. Ба ҳамаи шумо иштиҳои таом, дили соф ва сиҳат саломатӣ хоҳонам. Хайр, то дидори оянда, дар паноҳи худо бошед.